кумитаи оидба корҳои дин танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии тоҷикистон бо ташаббусӣ аз мансаб сабук дӯш намудани имомхатибони масоҷид ки дар хориҷа таҳсил гирифтанд баромад намуд дар ин хусус оҷонсии иттилоотии авеста такя ба хадамоти иттилоотии кумита хабар додааст имом хатибони масоҷид ки дар хориҷа таҳсил гирифтанд бо дигар намояндагони рӯҳонияти расмӣ иваз хоҳанд кард тибқи гуфтаҳои намояндаи кумита қарорномаи мазкур ба раисони шуъбаи хадамотҳо супорида шуд ҷолиби диққат аст ки раиси шӯрои уламои тоҷикистон қарори мазкурро чунин шарҳ додааст агар кумитаи оид ба корҳои дин чунин қарорро қабул карда бошад пас қарори мазкур дуруст аст ва беҳуда нест қайд намуд абдуқодирзода ба ақидаи ӯ чизе ки аз тарафи ҳукумат карда мешавад барои амнияти кишвар ва беҳбудии мардум мебошад сулҳу субот аз ҳама муҳим ин аст хулоса кард саид мукаррам абдуқодирзода ба ибодатҳои ягон халал ворид намекунад ёдрас мекунем ки ин бори аввал нест ки абдуқодирзода ҳамаи қарорҳои зидди исломии режими раҳмонро бигзор сафсата бошад ҳам дастгирӣ менамояд дар баробари ин суханпардозии ӯ оиди чунин мавзӯъ шиори аламовари замони истилои тоҷикистон аз тарафи шӯравиро ёдрас менамояд ки ба тариқи зайл буд агар партия гӯяд лозим комсомол посух медиҳад итоатчӣ ба хотире ки дар масҷидҳои моа